вай кунем, иншоалло ки мешиносанаш, худо хоҳад. Салому алайкум, бародарони азиз, дӯстони гиромӣ, касе ки ҳамаи видеои моро тамошо доред, бародарони азиз, яктаи лайк ҳамоне. Ҳозир як видео роӣ мекунам, як сурат бигем, як сурате, як записи голосовой ба ман роӣ кардагиан. Бародарони азиз, ҳами дар ҳамун группҳо гаштаист аз ҳамин сурат. Ба як гуфта ки ҳамин гулака ёфтагиан дар Душанбе, гуфтаги ай тарафҳои ғармон. Ҳамин қаша гуфтааст. Ҳамин рости гап дар ду-се группа роиш кардан, як одами дигар роиш кард. Гуфтем ки як эфириш кунем, мақсад ҳам сурата нишон диҳем, яке касе бидуна ё ки бишносаш, ба ҳам хонашо бо занг бизанад, дар эфир теста ёфт мешавад, агар ки наёфта бошанд шолиам. Барои дар ин запис намега ки ана дар ки ҷо ёфтагишанд, дар кадом территория, кадом номеро қати бояд занг бизананд. Ҳамин як голосовой роӣ кардагиан, ман ҳозир роиш кардам, ра гуфтам як эфириш кунем. Бародаро, лайк абуне, касе ки медрой лайк абуне. Ҳозир ина голосовоя гӯш менем, як не чӣ мегӯянд. Салому алайкум ба ҳамаи бародаро, ёру шиносо. Ҳамин бачаака дар Душанбе гум шида, ёфтиянаш ҳамин қабута ки ай ғармон ку, бародаро, ҳаматон нигаҳ кунед, ҳамина пространият кунед ку вай ай ана ай ки ай чи ай сарой ҳамин қа мегуфта ки ай ғармон, тамом. Боз моро як группа паростан ки ҳамина ку бачаҳоро вай гуфтем, ки хеле ку бачаҳои ногода вай кунем, иншоалло ки мешиносанаш, худо хоҳад. Бародарони азиз, касе ки дур омаде, мақсад ҳаминҷа тамошо кардӣ, ҳамира як видеоро як лайк моне. Ку яке агар ки мақсад касе бишносаш, ба як гуфта ми аз запсароӣ кардан, рости гап ягон маълумот дар борааш додагӣ нест ки дар ки ҷо ёфтагишанд, чӣ хела исусан, фақат мега дар Душанбе ёфтанаш. Мақсад ҳамира касе ки агар ки боз медамонем як бор дига, инами запис кардем, ҳамин сурата касе нав дурумад. Салому алайкум ба ҳамаи бародаро, ёру шиносо. Ҳамин бачаака дар Душанбе гум шида, ёфтиянаш ҳамин қабута ки ай ғармон ку, бародаро, ҳаматон нигаҳ кунед, ҳамина пространият кунед ку вай ай ана ай ки ай чи ай сарой ҳамин қа мегуфта ки ай ғармон, тамом. Боз моро як группа паростан ки ҳамина ку бачаҳоро вай гуфтем, ки хеле ку бачаҳои ногода вай кунем, иншоалло ки мешиносанаш, худо хоҳад. Я сад мая бист лайк, ҳамун лайк ақалла намемонам ки ҳамин падару модар агар наёфта бошанаш, ҳамин гулака биёванд. Ҳамиам як хизмат мешавад барои ҳами як ҳамватани хидму. Мақсад ҳамин запсароӣ кардаи сана ҳар ҷо маълумоти пурра несте ки дар ки ҷои Душанбе ёфтагишанд, мақсад ба кадом номеро занг бизананд, чӣ хел исусан, фақат мегӯям гулака ёфтагиян, мегуфта саи ғармон. Хамо барои хотире ки мо барои хотири айғам охи инимитари гӯспандое ки ҳар гап нест, инта заблокировать мебарам гӯспандоро. Я лайк монда наметавонам, пачимон чӣ менависам. Хайна бародаро, як бор дига мемонам, баъд эфира мақсад чӣ менамам, сохранӣ мешавад. Ба моро роиш кардан, рости гап гуфтан, ай тарафи ғармаи тоҷик, охам тоҷикай. Шоев, як лайк зиёд монда намешавад, гане ака садта мемонам. Э, гап нестай, Умар Қурбонов, гап нестай. Хайм, як бор дига нами записа мемонам, не сурата мемонам. Ҳо, ҳамин хеле гуфтаисан, ай ғарм, ай дар Душанбе ёфтагишан, ягон ҷо намедонам, ягон чи намедонам, фақат мегуфтааст ай ғарм. Ин як бор дига записа мемонам. Хайм, хеле записа дар ҳама роӣ кардаисанд, иш ба иша роиш, ҳама ҳами группҳо пур шидан. Барои он ка мегӯм ки наёфта бошанаш, ай биёванаш, беҳтарин кор. Салому алайкум ба ҳамаи бародаро, ёру шиносо. Ҳамин бачаака дар Душанбе гум шида, ёфтиянаш ҳамин қабута ки ай ғармон ку, бародаро, ҳаматон нигаҳ кунед, ҳамина пространият кунед ку вай ай ана ай ки ай чи ай сарой ҳамин қа мегуфта ки ай ғармон, тамом. Боз моро як группа паростан ки ҳамина ку бачаҳоро вай гуфтем, ки хеле ку бачаҳои ногода вай кунем, иншоалло ки мешиносанаш, худо хоҳад. Хай, худованд ёру мададгор, ёфт шава беҳтарин, ки бояд падару модар хирсанд мешаванд. Дар амони худо боше, ёфтанаш мо иншоалло ки наворау далил менем. Бинависан ҳамун падару модараш дар комментария ё ки ватсапи мо дар ҳамин ҳамаи видеоҳомон ҳастай. Биёанаш удалить мекунем. Хай, як хизмат дар дасти мо мемадам, як рӯзе ки ҳами Ютуб дар дасти мо ҳаст, барои ҳами як ҳамватани худ гуфтем, хизмат кунем. Худованд ҳаматан габон.